ассалому алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Имрӯз ҷанги политикои фашисти Израил болои мардуми бегуноҳи мусулмони Ғаза 1 сол 9 моҳ 28 рӯзу 16 соат гузашт. Дар байни 1 сол 10 моҳ 18524 фарзандони ноболиғи Палестин ҷон додагӣ аст. ҳамватанони азиз, бо диққат гӯш кунед. аз дасти политикои фашисти Израил 926 фарзандони шаҳиди Ғаза ҳамон рӯзи таваллудшон ҷон додагӣ аст. бале дӯстони азиз, аз моҳи январи 2025 80,000 мардуми Ғаза ҷон додагӣ аст. аз дасти фашистои террористшон бигем хато намекунем, политикои Израил. хуни 80,000 аз моҳи январи 2025 ҳисоб кунем. ин дар сайти ООН аст. 9327 фарзандони шаҳиди мардуми Ғаза синни солшон аз 10 поён ҷон додагӣ аст. имрӯз президенти США Трамп дар айдаҳанаш сухани ядерни бро меса, яъне таҳдид болои Российской Федератсия. Трамп дар вибор ваъда додагӣ буд ки агар ман президент шавам, дар байни 24 соат ҷанги фашисти Израил мардуми бегуноҳи Ғаза анҷом ёбад. имрӯз ҳамватанони азиз, президенти США Трамп иҷоза дод фашисти политикои Израила ки чӣ коре мекунед қадам бигиред. барои чӣ гапҳоро ман гуфтаам, ҳамватанони азиз? якум, сад афсус ки ман сиёсатмадор нестам. ва дуюм, дар як рӯз 180 нафар дар Ғаза аз гишнагӣ ҷон додесанд. мардуми мусулмони ҷумҳурии Тоҷикистон. ва дуюм, ба ном мухолифи шумо, продажни журналисти гнидаи ман Иқбола дар назар дорам, 1 солу 4 моҳ пеш чӣ гуфта буд? имина барои Ғаза гуфта буд ки агар қатима ҳамкорӣ кунанд имина политикои Израил, ман даже мерам дар армияш хизмат мекунам ва зидди мардуми бегуноҳи мусулмони Ғаза баротса мебарам. бовар намекунед? гӯш кунед. қанша бизанам, манам бошу мерам дар артиш Исроил хизмат мекунам. ягон проблема надорам. чанд та мусулмона кишти? ягон мусулмона накиштааст. иқадар яъне кайф мекунам ман дар задесай. мегум ку ами яҳудо агар кор кунанд, биган ки мо кор мекунем, валлоҳи қасам қатъиян яҳудиё ман омодаам барои ҳамкорӣ кардан, то ва сафороти бузургтарина дар Тоҷикистон сафороти Исроила омодаам барои додан. чӣ фаҳмиде? ман омодаам ки бо Исроил, бо Натаньяҳу ҳамкорӣ кунам, бузургтарин сафороти дунёро барам ба ҳамин Натаньяҳуро бикунем. ман омодаам, ман розиам. алоқаи зидчи дипломатӣ бо Исроил омодаи барқарор намуданам. ба хотири чӣ? ба хотири ягон проблема надорам. имрӯз ин гади Иқболи блогер мега ки пифт, яъне назад хуб кард ки барои Ғаза гап назад ва механда. ман мемонам голосша. имина барои мардуми мусулмони Ғаза. агишнагира як рӯзда 180 нафар ҷон додесанд. дӯстони азиз, мардуми шарифи Тоҷикистон, имрӯз бояд шумо дӯстон ай душман бояд фарқ кунед. вот барои чӣ ман зидди пифт, яъне назад барот сабур десам, барое ки пифт назад ин душмани миллати тоҷик ва душмани дини ислом аст. як ҷон ташаккур.
ҳамватанони азизам. هم بهترین کار کرد نهضت اسلامی در قضیه یگان اونجا بیانیه باید نتیم همین کاری کرده که چه عجایب بود برای کسی خزور میشه که کیف میکنه آدم خیلی تهدید کنن با همین نواری من بگیرن و با میدک کنن بمونن ای مردم ای خدا بترسی راست بگی شود یعنی که خب بده این مسئله و در مسئله غزه گفته در غزه فلان چمچق یهودی ها کشتن